ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имҷо навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон асбоб, чӣ намуд реклама ки бошад, марҳамат сурат маълумота дар WhatsApp имо мекунем, мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳаст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва ҳаст аз шаҳри Бохтар, Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб ва территорияи Ҷайҳун, Қумсангир, обшим аз шаҳру ноҳияҳо ҳастад. ва боз инчунин квартираҳои сехонага аз шаҳри Бохтар ва боз аз территорияи Душанбе аз Рӯдакӣ ҳастад. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кора дар видеои оянда пешкаштон мекунем. курс 1000 рубл баробар аст ба 165 сомонӣ. навор асар мекунем рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, номи ҳозираш Ҷайҳун, номи пешинаш Қумсангир. дар қишлоқи Қузум нишон гуфтага аст ҳамсояи Домло Муҳаммадӣ. аз бозори Коммунизм мегӯяд ҳамагӣ 1 километр дуртара то хонара. ҳамагӣ 9.5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ тайёр аст ки як калидор, як ошхона баня, обсвет дорад. ҳуҷҷатош 100%. хоб дӯстони азиз, баня ҳоҷатхона отдельна, қарибии хона мегӯяд 300 метр дур мега мактаб ҳастад. мағозам ва дар наздикиш. хоб дастирошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ, бо кадоме ки мегирад арзонтара мешавад. хонаҳои навсохтае ки хонаҳои нав уже тайёр аст, медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. пеши хона бои хариди навес ҳам дорад. 170 та бо кадоме ки нали чӣ мегирад арзонтар, муомилаи хуба дорад. якум рақамошон аст, рақамои Тоҷикистон ҳаста кор мекунад, чига пайваст дорад. ва дуюм рақамошон номери Россия аст ки инашда ҳам имо ҳам WhatsApp пайваст дорад. дӯстони азиз, ноҳияи Ҷайҳун, пешина номаш Қумсангир, қишлоқи Кӯзил нишон гуфтага аст ҳамсояи Домло Муҳаммадӣ. аз бозор мегӯяд 1 километр дур, қариб ки 10 сотиқ замин. хона обшим тайёр аст, кадоме ки мегирад арзон мешавад. ҷош мегӯяд бениҳоят ҷои хуб аст. марҳамат дигар маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт, дар райони Фирдавсӣ, поёни Корвон, маҳаллаи Чимтепа гуфтага аст назди мактаб. ҳамагӣ 2 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки бо ремонтҳои замонавӣ, як калидор, як ошхона, як баня, як ҳоҷатхона гирдаш маҳкам. ҳамаи хонаҳо қатъи кухни, баня, ошхона шамаш ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ҳастанд. бозори Корвон дар пешаш мактаб, мағоза, мактаб ҳама чӣ ҳастанд. маҳаллаи Чимтепа, райони Фирдавсӣ, пеши Корвон. дастирошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 335 000 сомонӣ, бо кадоме ки мегирад бо арзон ва муомилаи хуба дорад. об ва свети шаҳрӣ, канализатсия ҳамаш шароитош муҳайё ҳастанд. хоб кадоме ки мегирад бо аз нархи гуфтаашон 335 бо арзонтарам мешавад. ина рақамош аст мегафон кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим аст марҳамат дигар маълумотҳои пуррашро аз соҳибашро гиред. дӯстони азиз, кадом намуди реклама ки дошта бошад мо дар реклама мо фурӯшда мегузорем. хонаҳай, заминай, квартира, ягон маҳсулота, ягон техникаи мошинай, аробай, великай, телефонай, чизе ки набошад мо фурӯшда мегузорем. агар ки шумо ягон чизе мехариданӣ бошед, ягон чизе ба шумо дар кор бошад, дар комментария нависед, мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо ҷудо карда пешкаштон мекунем. лайкҳоро занед, навора падисаш кунед. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст баъдрон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар поёни Корвон гуфтага аст соҳибош. духонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад, 52 квадрати метр. бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, ремонтҳои беҳтарин, термис, оби гарми хунук, обшим ҳамаи шароитош муҳайё ҳастанд. поёни Корвон гуфтага аст, тамоми дигар маълумотша нанавист, яъне ки шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, поёни Корвон. дом чанд ошона аст, ишам нагуфта, фақат дар сеюм ошона қарор дорад. нархи квартира 285 000 сомонӣ аст, боз арзон мешавад. ва ин рақамош аст мегафон кор мекунад ки метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гиред. духонага дар сеюм ошона 52 квадрат, дарунш кушод 285 ки нархиш арзон аст.
кадоме ки ҳамин квартира хар аст ина вариантҳои хуб барои шумо метавонед ки рафта бинен нархаш қимат нест арзоне ай даст натиен лайкора фақат дариқ надонед занед ва чӣ намуд реклама ки мехоҳен мо нависед мо пешкаштон мекунем мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстони азиз инашам қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт дар гулбута гуфтагӣ аст назди супермаркети дастрас то пеши хонара мегӯяд роҳуш мегӯяд асфалт шаҳри душанбе гулбута назди супермаркети дастрас наистиам ҳамагӣ 2 сотиқ замин аст ки хонаи проекти дуошона 3 дархона 1 калидор 1 ошхона бания ремонтҳои беҳтарин замонавӣ термиз калидор ҳамаш қоидавӣ дӯстони азиз то қа сум дар кора мегӯяд умуман али шуда мешавад кадоме ки мехарам мегӯяд сум дар кор шуда ба ҳам хотир фурӯшда мондиянд нархи хона мегӯяд 389 000 сомонӣ аст бо кадоме ки мегирад арзонтарам мешавад нархаш арзанда хай пеши супермаркет ҳамаи чизҳои лозимӣ дар наздикиш заминиш хай майдатар буда хай кадоме то ки мехоҳед рақамошон аст кор мекунад дига маълумота занг зада пурсен панҷум квартираи фурӯшӣ аст бардорон қарор дорад дар шаҳри бохтар шаҳри қурғонтепа дар рӯпарӯи банки эсхата гуфтагӣ аст пеши супермаркети ёвар яъне ки наздикии кургавой мешавад ҷои хуб дай пеши литсей якхонага квартира аст дӯстон ки дар дуюм ошона қарор дорад 24 квадрати метр бо обсвет таъмин аст ошхона ҳоҷатхона ҳаммом бо бисёр чиёш мегӯяд мефурӯшем яъне ки бо ними қисми таҷҳизотҳои хона мегӯяд соҳибаш назди мактаби 6 литсей 1 парки калон бозори фаровон хоб стадион поликлиника ҳамаш дар наздикиша обшун ҷои беҳтарина бе ягон таъриф нархи квартира 170 бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомила мешавад яъне ки ай нархи гуфтагишон 170 савдо дорад 24 квадрат якхонага дуюм мошина ай ремонтош средня барои зиндагитон обшин мешавад хоб ин ҳамин рақамошон аст тисел ба кадоми шумо агар аз территория ҳамин қурған ки ҳамин квартира ки лозим бошад марамат тамос кунед бояд тадига ҳам хали сехонага квартирам аз шаҳри бохтар ҳаста ки инашам вози бо бадаи наворо яъне мегӯем тон шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар тарафҳои ғайрат гуфтагӣ аст соҳибҷоне ки ай вокзал поёнтар мешавад шаҳри бохтар тарафҳои ғайрат яъне маданият усо ҳамагӣ 4 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ дӯстони азиз ки 1 калидори дароз 1 ошхона бания ва обсвет мегӯяд 24 соат ҳастай дӯстони азиз фақат суратҳои берунӣ шуда суратҳои дуруша нишон додагӣ нестай гирди хона маҳкам рӯи ҳавлӣ битон об ба пеши хона мегзарад ва ин хона мега ба квартирам алиш мешавад кадоме агар сумкате мегирам мега 230 000 сомонӣ астай бо арзонтара мешавад ина вариантҳои хуб ҳам алиши ба квартира ҳам сумаки 230 муомила дорад шаҳри бохта тарафи ғайрат 3 дархона калидор 4 сотиқ замин марамат бо як борга тамос гирифта пурра маълумотша аз соҳибашон гирем ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафҳои колхози россия гуфтагӣ аст соҳибаш духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад 49 квадрати метр бо обсвет таъмин аст позитсияни ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термиз кондитсионер телевизор ва холодильник дорад акр намедонам ки ин кадомиша қатъи ҳамин квартира метия наметия инаша аниқ мекунен ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст дӯстон аст ки мактаб мағоза аптека банк чизҳои лозимӣ дар наздикиш аст ки пешаш бо ҷои стадиони ҷои бозӣ дорад хай дар навор ки ҳамаша дидесен главни ремонтуш беҳтарин аст хоб дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 377 000 сомонӣ бо кадоме ки мегирад арзонтар мешавад ин нарха ҳамин соҳиби квартира худашон будага аст 377 000 сомонӣ муомила ва савдош дар дуруни квартира духонага дуюм ошуна 49 квадрати метр ба кадом дӯстони ва тамошобини сомонаи рахш теҷа ки ҳамин хел квартира ки лозим бошад марамат тамос гирифта бештар маълумотша аз соҳибашон гирем мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ гуфтагимо баъдон аст сехонага аст ки сехонага квартира аз шаҳри бохтар шаҳри қурғонтепа
дар пеши мактаби 7 гуфтагаса, яъне ки Ламаноста. Сехонага квартираи дӯстони азиз дар 4 ошӯна қарор дорад, 56 квадрати метр. Бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, ремонтҳои замонавӣ, калидор, термис, кондитсионер, обшим ҳама чӣ дорад, не ки академишки места иша ягон чӣ нагуфтиянд. Ремонтш беҳтари, хона обш тозаак барои зиндагӣ тайёрай. Пеши мактаб, садик, мағоза, ҳама чизҳои лозимӣ дар наздики Шайхай Ламанос, пеши мактаби 7. Дигар маълумотои пурра аз соҳибашон. Қади раҳ. Хоб нархи квартира арзон аст, дӯстон азиз, ки 245 осмонӣ аст, боз муомилаша хай қати худашон мекунен. Сехонага квартира ки 245 осмонӣ ки хел нархо редки меғалтанд. Агар шумо кадомтон агар квартирахари аниқ ки бошед, ина ба шумо вариантҳои хуб сехонага 245 та бо савдо доштай. Срочно тамос гирифта маълумотои пурраша гирен. Дӯстони азиз, чӣ набуд реклама ки дошта бошед, хона замин мушроӣ кунен, мо фурӯшда мегузорем. Агар ки хонахар ки бошед, дар комментария нависед, ҷудо карда пешкашто мекунем. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.